24 августи соли 1981 нисфи рӯзӣ дар аэродроми низомии Завитинском ду ҳавопаймои Ту-16 мушакпартҳои низомӣ барои машқҳои тактикии низомӣ ба фазо парвоз кард. дар ин замон як ҳавопаймои мусофирбари Ан-24 аз Комсомольск дар масири Амур-Благовещенск парвоз мекард. дар натиҷаи хатои нозирони ҳаракати ҳавоӣ ин ду ҳавопаймо дар баландии 5000 метр бо ҳам бархӯрда комилан фурӯ рафта ҳама мусофирон ҳалок шуд ба ғайр аз як мусофир донишҷӯ Лариса Савитская. дар замони вуҷуди СССР сабабҳои ин бархӯрд махфӣ нигоҳ дошта мешуд, лек аз солҳои 2000 инҷониб ҳама сабабҳои ин бархӯрд ошкор карда шуд. салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад таҳқиқу баррасии бархӯрди ин ду ҳавопаймо ки дар фазои Завитинском бо ҳам бархӯрданд ва филм дар асоси саргузашти Лариса Савитская. шумо дар ин навор хоҳед фаҳмид ки дар баландии 5000 метр чӣ тавр бархӯрд ба амал омада ва чӣ тавр як мусофир ба таври мӯъҷизавӣ наҷот ёфт. лайки наворро дареғ надошта дар комментария аз 1 то 10 баҳо монда меравем ба тамошои навори имрӯза. ба ҳамаи шумо тамошои хубу барҳаворо таманно дорам. 24 августи соли 1981 соати 10 субҳ фурудгоҳи хурба Комсомольск дар Амур парвози 811 бо сабабҳои ба парвоз баромада натавониста истодааст. илохир баъди 3 соат ҳавопаймо ба фурудгоҳи Комсомольск дар Амур фуруд омада барои идомаи парвоз дар масири Благовещенск омодагӣ медид. ҳамаи мусофирон дар ҳавопаймо савор мешуданд. 27 нафар мусофирон ба ҳавопаймо нишаста, дар миёни онҳо Лариса Савитская бо шавҳараш нишаста буд. ба ғайр аз мусофирон дар ҳавопаймо 5 аъзои кормандони ҳаракати ҳавоӣ қарор дошт. Лариса Савитская ва шавҳараш аз сайлу гашт ва истироҳати баъди издивоҷ ва хурсандиашон бояд ба хона бармегаштанд. моторҳои ҳавопаймо ба кор даромада ҳавопаймо омодагӣ медид барои парвоз. дар соати 14:56 ҳавопаймо дар масири муайяншуда ба фазо парвоз кард. дере нагузашта дар соати 15:00 ду ҳавопаймои мушакпартҳои Ту-16 аз аэродроми низомии Завитинском ба фазо парвоз кард. ҳамаи ҳавопаймоҳо аз ҷониби нозирони маркази ҳаракати ҳавоии Архара назорат ва идора карда мешуд. ҳавопаймои мусофирбари Ан-24 ва ҳавопаймои мушакпартҳои Ту-16 дар муқобили ҳамдигар парвоз мекарданд. пеш аз ҳодиса саргузашти Лариса Савитская. ду ҷуфти ҷавоне ки нав оила бунёд карда буданд, Лариса ва Владимир барои истироҳат ва хурсандии баъди издивоҷашон ба Комсомольск дар Амур сафар карданд. онҳо шабро дар хайма рӯз карда, дар ҳавои тоза дар назди гулхан нишаста ба тамошои манзараҳои зебои табиат машғул мешуданд. баъди истироҳат онҳо бояд ба хона парвоз мекарданд. дар ин лаҳза Лариса як нороҳатиеро эҳсос карда хело хавотир буд. шояд аз сабаби хавотирӣ ва эҳсоси нороҳатӣ буд ки Лариса ба Владимир гуфт дар мизи роҳат дар назди тиреза ва макони беодаме нишинанд. ҳангоми ба миз нишастан Лариса хост хоб кунад, лек бо тасмаи бехатарӣ хоб кардан роҳат набуд. аз ин сабаб ӯ ба қароре омад ки тасмаи бехатариро намебандад. дар ин вақт нозирони ҳаракати ҳавоӣ хатои бузургеро анҷом доданд ки ба нобудии ҳавопаймо оварда мерасонад. баъди боздошти зиёди парвоз ва 3 соате ки дар аввал гуфта гузаштем, ҳавопаймои мусофирбари Ан-24 ба фазо парвоз кард. ҳангоми ба фазо баромадан дар ҳавопаймо ҷунбиш ва ларзишҳое ба амал омад ки дар натиҷа Лариса аз хоб бедор шуда аз тиреза нигариста ҳавопаймои бомбапартобро дар атрофи ҳавопаймо дид. баъди чанд сония ҳавопаймои дигари низомӣ гардиш дода натавониста ба ҳавопаймои мусофирбар бархӯрд.
ҳамаи қисмҳои асосии ҳавопаймо канда шуда, тӯфон қисмҳоро ба ҳар тараф ҳаво медод. Владимир мехост Ларисаро дошта истад, лек Лариса аз дасташ раҳо шуда ба танаи ҳавопаймо часпид. ҳавопаймо ба сӯи замин бо суръат равон буд. Лариса ба таври мӯъҷизавӣ тавонист худро ба назди миз расонда, ба миз нишаста тасмаи бехатариро бандад. ӯ менигарист чӣ тавр аз болои дарахтон парвоз мекунад. ҳавопаймо ба дарахтон бархӯрда, Лариса аз ҳуш рафт.